Ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷик Строй. Бародарон, як ремонти сехонага, классический ремонтай тамошо кунед, мнениётонро бинависем, бародаро. Баъдан чӣ гуфтанем, бародаро? Худованд моро дар ин моҳи шарифи Рамазон аз ин касалии вабое, ки бар сари мо омада, нигаҳбон боша, соқу саломат ба ватанмон барбигардонад, ба пеши падару модар. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Кадоме ки дар канали мо меҳмонай, бародаро, подписаться кунед, лайка шаташаб кунед. Ё, короче, датчик барои овай. Агар яке затоп шава, ё чӣ дорам, датчик заминда дура, полда инҷода датчикаеда. Короче, ина датчикоам. Агар яке мабодое ки ҳаминҷоро ов лағат кунад ё кол, ё да ов ки расид, ё автоматически овая маҳкам мекунад, подачи овора и ҳардуш маҳкам мекунад, ови гарму хунук дай. Ё через инҷода ҳей наашай, через вай вайфай, интернет бо соҳиби хонадам хабар метаҳад, ки хоната ов лағат кардиста. Ини худаш боша ё ини ҳамсояаш бия, фарқ надорад. Короче, залша, меҳмонхонаша, меҳмонхонай. И коридорай, короче. Сушилкаи светӣ задагем шаву. И, короче, иҷода мо чӣ задагем? И датчикҳои ов барои маҳкам кардан автоматически. Агар ин вайфай кати кор мекунад, ини ҷондорак через вайфай кор мекунад. Агар ҳамсоя ов пов лағат кунад ё ай худаш пропускать кунад, датчикҳо инем, ини датчикҳо шояда. Короче, сета дора: якта иҷода, якта таи ваннада, якта таи дастшӯяк шида задагем. Баъд иҷода бо дополнительный ини шланго барои овои гарму хунук. Иҷода бояд вози наоварда, системаи овайда. Иҷа моҳи марда як 2 ҳафтаина ова мекушанд. Короче, ови гарм метада, майдаакай, автоматически ови гарм мета. Хай, невидимка, ҳама медонад, дига чӣ ҳоҷати гавзания. Ай спальни хчай, обоёи хеле хокӣ задагӣ, ака маълум ҳаст неста. Короче, нихе мегирам, мумкин шояд бинеша. Ина потолоко патмаяк штукатур зада, шпаклёвка зада, рост кардагиемша. Короче, инами хеле. Аю балконам утеплить кардем, ҳамаша задагем, инҷам прибору бандалае. Ина потолок иҷам, короче, потолокш натяжной задагиай, қоидавия. Короче, деш хеле бигап. Ина кафел задагӣ, потолокҳо натяжной кашидагӣ, ҳама 100%. Ҳай, спальни кӯдакошай, короче, да обои савз задагӣ. В принципе, уқа чизе нест. Хай, ҳам спальня, обычный спальня, дига чӣ ҳоҷати гавзания. Инам хеле гап. Ина общий коридорш. Хона сехонагай, 2 моҳу 10 рӯза зада тамом карда будем. Шайна як 20 рӯз шуда хобем. Короче, дар наоварда, ки дароша часпонем ба ҳисоби карантин.